дорухонаи шифофармо то 31 декабр тахфиф эълон намуд. Доруҳои табиӣ барои шумо: эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан ва нес кардани дарди сар, инчунин доруҳо барои простатит ва доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат намоед. даъват ба хизмати ҳарбӣ баъди 30 ноябр ҳуқуқ доранд ки туро ба хизмат баранд. то рӯзои 15 то рӯзои 20 декабр аблава кардан бигиранд. рақамота занг бизанен, биген юрист гирифтем. агар аз назари қонун бигирем, дар ягон вақт аблава карданда ҳақ надоранд. вақти комментария нависондан, яъне амро бихонен. билетҳо чӣ шида кард? дар бораи нархи навои билетҳо ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо як мавзӯи нава мерасонем ва дар давоми видеомон саволҳое ки рӯй кардагиен мехонем, комментарияҳоро ҷавоб мегардонем. то охири навор бо диққат тамошо кунем. ахбороти имрӯзаи мо оиди қонуни нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон баъд аз соли нав, оиди зиёд шидани ҷарима ва боҷуандоз дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2022. ҷарима гуфтам, мо нишондиҳандаро дар назар дорем. мутобиқи кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ ё ки кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷаримабандӣ бо тариқи нишондиҳанда ҳисоб карда мешавад. яъне ба тариқи мисол меёрам, агар касое ки надонанд. моддаи 460 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ дар бораи майдаавбошӣ омадагиай ва мисол агар 5 нишондиҳанда ҷарима дошта бошад, як нишондиҳанда 6 сомона дар бар мегирад ва ҳамихе 5 нишондиҳанда ҳисоб мекунанд. 5 зарби 6 яъне ки 300 сомон мешавад 5 нишондиҳанда. ибад бо тариқи роҳи осони нишондиҳандаро ба шумо фаҳмондан. яъне барои соли 2022 тағйирот ва илова ворид мешавад. барои нишондиҳандара суммаша зиёд кардан. як нишондиҳанда дар соли 2021 баробар мебошад ба 6 сомонӣ ва як нишондиҳанда дар соли 2020 баробар ба 58 сомон буд ва дар соли 2022 як нишондиҳанда баробар ба 64 сомон мешавад. шурӯъ карда аз 1 январи соли 2022 нишондиҳанда барои ҳисобҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба андозаи 64 сомон муқаррар карда шуд. ин нуқта дар қонуни бюҷаи Тоҷикистон барои соли 2022 таъкид гардидааст ки ахиран аз ҷониби парлумон ва президент тасвиб шуд. ин нишондиҳанда барои ҳисобкунии андоз, боҷ ва дигар пардохтҳои ҳатмӣ, муҷозоти ҷаримавӣ ва пардохтҳои иҷтимоӣ истифода бурда мешавад. Назаров нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ҳамаи видеоҳои шуморо тамошо мекунам. гап нест брат, як савол доштам. даъват ба хизмати ҳарбӣ баъди 30 ноябр ҳуқуқ доранд ки туро ба хизмат баранд? пешакӣ раҳмат. бародари азиз, бениҳоят ин савола зиёд пешниҳод мекунед ва ман дар чандин видеоҳом гуфтам оиди даъват ба хизмат бучиданаш, вале бисёри нафарҳо то айни ҳол ба мо савол пешниҳод мекунанд. аз монтажёр ман хоҳиш мекунам ки имина дар бораи хизмат гап задан мада тизер бимонад, то ки тамошо кунанд одамо бифаҳманд. мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва ӯҳдадориҳои ҳарбӣ омадагие ки мақсад даъват ба хизмати ҳарбӣ 30 ноябр ба анҷом мерасад. фармон мебурояд ба анҷом мерасад. вале аз ҷониби тамошобино, аз ҷониби шаҳрвандо савол ба миён меояд ки оё ҳақ доранд кормандони намун ва инкамат то рӯзои 15 то рӯзои 20 декабр аблава кардан бигиранд? агар аз назари қонун бигирем, дар ягон вақт аблава карданда ҳақ надоранд, вале боз пас ба итмом расидани муҳлати даъват ба хизмати ҳарбӣ умуман ягон кас ҳақ надорад ки шуморо ба хизмати ҳарбӣ даъват кунад, чунки қонун муқаррар кардагиай даъват кардан ба хизмата аз 1 октябр то 30 ноябр. мерседес нависонда: ҳамин қадр аз гирид мекунем, лекин мода дар бораи аблава дурӯғ гуфтем. барои ҷавоб раҳмат пешакӣ. намедонам чӣ дурӯғ гуфтам. мақсадам мумкин ҷавоб додам ва ту дар раҳру аблава дидай ба ҳамин хотири гапа гуфтаистай ва ман оиди сухан қайд кардам ва гуфтам бародар.
исломиддин нависонда: салом акаи Сорбон, ба шумо саломатӣ ва беҳбудиҳо хоҳонам. Худованд ҳамеша нигаҳбонат бошад. Билетҳо чӣ шида кард? Дар бораи нархи навои билетҳо дурӯза видеои пештараи маро бидорен тамошо кунед. ай Тоҷикистон Россия, ай Россия Тоҷикистон, ҳама нархоша гап задагием дар уҷо. Муҳаммад Ашуров нависонда: салом акаи Сорбон, беҳтарин кор. Вақте ки саволшон метӣ, ватани ту куҷодай гуфта, ватани мо Тоҷикистон, ай фақат шумо гӯянд ки дар куҷои ватан зиндагӣ мекунӣ. Беҳтарин мешава. Аллоҳ нигаҳбон бошад ҳамаи мусалмонони рӯи дунёро. Омин. Гап нест бародар, қабуле ки нафаҳмидам ки чиро дар назар дорӣ равшантар бинависон дар инстаграми ман. барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия, шаҳри Москва, бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Давлатов нависонда: Сорбон Сафаров, раҳмати Аллоҳ насиб гардад. Бародар, барномаи хуб ташкил кардаед. Дар барнома фиребгара найрангбозоро роҳ надиҳед ё аз нафароне ки духтарони тоҷирок ба армян ва украинсо ба пул барои шаҳват медиҳанд намонед ки дар барнома иштирок кунанд. Забони дуз ва ғар дароз аст. Зинда бош. Инҳо бояд маданиятро аз тоҷик омӯзанд, вале баръакс шудааст. тоҷик дар қади кӯча рӯз ба азеҳош алкаш шуда рафтааст. Ин барнома мумкин ақидаҳои чунин одамонро дигар кунад. Дар амони Аллоҳи бузург. Барака дар касбу кор. Ба шумо дигар чӣ дар кор? Ба шумо дигар чӣ дар кор? Ба шумоам чӣ дар кор? Бародари азиз, ҳазор раҳмат барои суханҳои беҳтарин нависонданат ва мо мақсадмон ҳамин ки ҳар як муҳоҷиреро ки ба барнома даъват мекунем, ӯ муҳоҷир як ҳолатҳоеро нақл кунад ки тамошобин як дарси ибрат бигира аз нақли ҳамон. Ва мақсади мо танҳо ҳамин тамом, агар ягон хоҳишманд барои барномаи мо иштирок кардан дошта бошад, хоҳиш дар инстаграми мо ҳаст дар рӯи экран. Бидорен ҳаминҷода бинависонен ва худо розӣ бошад даъват мекунем, суҳбат мегузаронем. US нависонда: салом ака, дастгирид кардем не ки мо дар ягон навигарӣ нагуфтӣ, ҳар рӯз видео мекунӣ, ягон бор нагуфтӣ аблава тамом шид ё ки не қапида бурдестам. Бародар, мумкин ту тамошо мекунӣ ва ту гуфтестаи ман дастгирид мекунам, ту ягон видеои маро последним время значит тамошо намекунӣ. Чунки як 15-20 видеои охир дашидагии ма дар ин бора гап мезанам. 15-20 видео дар ма гап задагии ма намедонам ту чӣ тамошо накардем. Абдумалики Убайдулло нависонда: салом алейкум акаи Сорбон, дар барномаҳот кепката биги тенҷибат мешавад. Гап нест бародар, ай барномаам насиб мегирам. Универсал нависонда: бародар, пневматически оружияро мешава ай Россия Тоҷикистон барои дар Тоҷикистон истифода бариш. Бародар, дар ҷумҳурии Тоҷикистон мумкин нест истифода бурдани силоҳ ва бисёри нафарон мегӯянд ки документ дошта бошад ё дигар. Аввалан ки дар Тоҷикистон тра документ намекунанд барои истифода бурдани оружия. Фарқ надорад вай чӣ гуна силоҳа, ягон намудаш мумкин нест. Вале дар Федератсияи Россия чӣ хеле ки хитон медонен, мағозаҳои силоҳфурӯшӣ аст, мерен документ мекунен, мегарден ба ҳамун силоҳ. Саволи худда ҷавоба меяд ки бародарҷон, дар хидмон мумкин нест, қонуни ҳар давлат ҳар хеле. ҷони нависонда: салом бародар, як савол дорам. Мегуфтед ки то кӯдаки чанд моҳара Россия рафтан иҷозат нест. То 6 солара манъ кардагӣ буданд як муддат, вале айни ҳол иҷозатай боз метавонанд ки кӯдакашона баранд ё биёранд. Ягон гап нест дига. Умедҷон нависонда: салом акаи Сорбон, аттестата харидан мешава? Пешакӣ раҳмат. Хай ту бихар, агар ки бишава баъд бугӯ. Ман намедонам, я хеле саволое мети ки кореро ки мақсад невозможное дар бораи ҳамун гап задан савол метӣ ки аттестата харидан мешавад. Ман намедонам. Харида бишава баъд бинавис ки хариди ё ки не. Рамзанов нависонда: салом акаи Сорбон, ҳамин доруҳое ки реклама мекунӣ фоида доранд? Илтимос ҷавоб диҳед, мо дар бораи хунукзадагӣ дар корае ва гӯем ки кадомаш фоида дорад лайк мондем. Раҳмат барои лайк монданат ва рақамҳое ки мо реклама мекунем ширкати Шифо мебошад. Як бори дигар дар рӯи экран рақамо мебирояд. Ин ҳамин рақамҳо занг бизанен, ҳама намуди доруҳо ҳаст ва агар ай номи ма гап занен, боз скидка дорад. Рақамҳо занг бизанен, бигӯен ай юрист гирифтам, кори шуморо буд мекунам. ғиёсҷон нависонда ки салом ака, дар бораи гап мезадӣ зур мешид. Дар бораи чӣ гап мезадим зур мешид? Як бори дигар ман саволта мехонам, худат гӯш кунӣ. Салом ака, дар бораи гап мезадӣ зур мешид. Ту чӣ фаҳмидӣ худат ҳамин савол? Фикр кун ки ман ба ту
муроҷиат кардастам ғиёзҷон салом ака дар бораи гап мезади зулмшид узр ягон масхара кардан нест не ки ман хоҳиш мекунам ки вақти комментария нависондан яъне амро бихонен 5 бор 6 бор баъд опубликоват кунем ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем ва ягон савол боша иловагӣ дар комментария бинависонем то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.